Салом алейкум, духтаракои, марҳамат кунен. Бори новинка қабул кардем, не ки камаш мондагай. Гарин ба фасони хушрӯ, материалшам мина нигоҳ, хати почаш нами чи юбкашай. Юбкаш хати гарини бад фасон. Тройкай қати нумошай 220 сомон, не ки аи се дона мондагай, дона дона мондагай, аи се дона мондагай, айнаи як дона мондагай. Не. Мекунем. Миёнаш бастагия бо миён миёнаш ҳовӣ мекунем. Аи як дона мондагай, айнаи хай чор панҷ дона мондагай бардовӣ. Баъд не тариша мешам як дона мондагай. На. Успеть кунем, доставка тамоми ҷо дорем, доставкатон мекунем. Материалашам на материал оишаи паплини набуромада ком таре материалаш. Материалаш хушвакай. Гарин фасон ман лӯмакай. Успеть кунем, нависен, доставка тамоми ҷо дорем. 220 сомонай. Бахш. Марҳамат кунем. Салом алейкум, духтаракои, марҳамат кунем. Борои новинка қабул кардем, на хеле платьё. Гарин ба фасони хушвакай. Нақша 170 сомон. Материалаш Измирай. Гарин ба хушрӯ на успеть кунем. Нам қадар свет дора. Кадомш дар кор, нависед дар WhatsApp. Доставка тамом дорем, доставка тамом мекунем ё без размер, размер надорам. Я бори новинка дигам қабул кардем, гарин ба фасони хушвакай, маташ купрай. Успеть кунем, гарин ба фасони хушвакай, не сам сафед шастай. Бо нехеле. Метавонем ки миёнашо ҳуй кунем. Бане тари ҷа резинча дора ва то апои 52 пушорам мешава. Духтаракои, успеть кунем. Гарин бахшвай ё без размер, размер надорам. На сиёшам масали чи хешва. Наиш боша як донаш неки мондагай на светаш. Яса чи як дона мондагай, нависа на ёш хай ҳастай. Марҳамат кунем. Гарин хушвакай. Остинакуш нетаре. Нақш бошад 220 сомон. Марҳамат. Алейкум, духтаракои, марҳамат кунен. Бори новинка қабул кардем, тройкай. Тройкай нахушам гарин бад даст аст, хеле нақ дар ягон ҷо неста, нависен. На, нигоҳ, хеле зардак, тамоми намуш ҳастай. На, чӣ хушвакай. То 52 пушора мешавад, духтарако, хароба кен ку. Нависен, доставка тамом инҷо дорем, доставкатон мекунем. Ина марҳамат кунем. Не чӣ хушвакай. Биё дона дона мондагай, ҳар хела дона дона мондагай, успеть кунем. На, не чӣ хушвакай.